салом алейкум дӯстони азиз, созе нағзен саломатиё хубай духтарако. ҳозимаш мода як нуқтаи савдора тавсия метим бовар кунед ҳами қадар киртои фасони Дубай доранд. Ира бинед ҳамқа интихобшон зиёдай духтарако. Марҳамат биёин ҳамаш навинка, баъд нархо беҳтарин нархан. Мана нигоҳ кунед тоза Дубай бархтои падбаланди хушрӯ чанд модел омадагиай. Нигоҳ кунед 1600 сомона яна ҳамаш, леки барои шумо подписчикони азиз 1400 сомон да метиана. кадомеша мегирен 1400 сомон. Иноша метиен ҳамин нарх. Мана ин новинко ҳамқа хушрӯнай пеш духтаро бинен бархтои фасони сангчадор. Ина кадомеша мегирен духтарако, нархошон барои шумо 1400 сомон. беҳтарин вариантҳо, беҳтарин нархҳо дар анами нуқтаи савдо. бозори Корвон, тарафи Тилобозор, байни 6-му 7-м дарвоза мешавад духтаро. рияди магазинҳои шишагӣ 6-м магазин таги лесница дай духтаро бовар кунед ҳамиқа хушрӯай буракошон марамат ишаиш дафасунай ишаиш дафасунай ҳамаи ҳаминора барои шумо 1400 сомонӣ додастиян. успет кунед ин расветкаора бинен охи чихе хушрӯай ҳамашонам хе расветкачиҳои фасон. мана моделакои хушрӯ духтарако размеро ҳаста. ин ай кадомеш мегирен размер доран марамат метавонен интихоб кунен дар равакак шумо да доставка мекунан. ира бинен охи бархча хича бинен чихе фасонак духтагиай чихе хушрӯай духтаро. боварӣ дорум ки аз наздик бинен ҳатман маҳқултон мешава. леки агар омадан натонен нависен хичон шумо да дар равакак доставка мекунан. мана нигоҳ кунен ина 1400 сомон барои шумо ки 1600 сомон. ина модело 1600 сомон кам нест. барои шумо 1400 сомон духтаро. тоза бори оригинали Дубай. мана ишаиш тафасунай борошон ишаиш тафасунай духтаракои хушрӯ. ина касоне ки киртои Дубай пирсидагӣ биден нигоҳ кунен шифон понбахтои фасони хушрӯви Дубай арзон шидагиан акция кардагиан. ино 1000 чанд будан 1200 сомон будан ҳозир 800 сомон шидагиан. мана марамат касседа дар корай хушрӯи астай ки ай пеш ира бинен ҳам инамудуш астай беч хол мешава пушен ҳам ана инамудуш астай. ина духтаги тайёрак киртаи фасони Дубай духтаро 800 сомон аз 1200 сомон 800 сомон кардагиан. марамат духтаро касседа кирта дар корай ҳатман анами нуқтаи савдо биёен. бозори Корвон, тарафи Тилобозор, байни 6-му 7-м дарвоза мешава. рияди магазинҳои шишагӣ духтаро аз 6-м дарвоза ворид гарден. магазинҳои шишагӣ 6-м магазин. мана бинен чихе хушрӯи болопӯшош. ира чанд сум каден? и ҳамо 850 сомонои духтаро диден 550 сомон кардиан. аз и боина хеле сиёҳшам ҳастай сиёҳакшам бинен чихе хушрӯай 550 сомон духтаро. мана тоза Дубай сифати беҳтаринаш. ина барои маълумоти бештар бо метавонен хичонда муроҷиат кунед. баъдана металлика бинен духтаро 1000 боло буд. ҳозир нархша чанд каден? 850 сомон диден. металлики фасони хушрӯ. ина муда чанд карден? ина нигоҳ кунен духтаро 900 сомон буд моли Дубай ҳозир 700 сомон шидагиай. шарфшкатяи шарфошон бо сангча дорай духтаро. марамат борошон хушрӯай духтаро. биёин ҳамаи чи пайдо мекунен. нигоҳ кунен да кожанкача безрукавкача хулас ҳама чи ҳастай духтаро. болопӯшора фасониша бинен марҳамат акция рафтаистай 850-900 сомон буд ҳозир 750 сомон кардагиан. бинен чихе хушрӯчаан ишаиш дафасона ишаиш дафасон. марҳамат духтаро агар хоҳен биёен. бозори Корвон, тараф Тилобозор, байни 6-му 7-м дарвоза 6-м магазин. рияди магазинҳои шишагӣ. леки агар омадан натонен духтарако нависен хичон шумо да доставка мекунан. баъдана ино да акция рафтистай нигоҳ кунен 850 сомон кардагиан. қади дарозшай бинен чихе ҳам қадаш дарозай ҳам нигоҳ кунен инамино ҳамаш питоная беҳад хушрӯ ва якош боша мехш боша ҳамаш норкаяй духтаро. аз ин боз цвети савзшам ҳастай марамат метавонен бо биёен ай пеш бинен хитон. ина бинен интихоба иҷодам қалибусакои хушрӯ боло пӯш кирта нихе палточаву безрукавкачиҳои бисёре ҳастай ки ҳамаш хушрӯай. ана нигоҳ кунен духтарако ин безрукавкачиҳора диден турецкиян 500 сомон будан ҳозир 250 сомона.
250 сомонӣ кардагиян. Марамад аз инам метонанд ки дархост кунен. Ира бинен хушруча пеш. Дархост кунен дара ва как доставкатон мекунанд. Ина иҷода бо инхе кожинко ҳастай. Бовар кунен либосашон хушрувай бад арзонай. Махсусан бархту динам хеле королевский бархтои фасону дигару дигарош. Мана марамад духтаро як бори дигар биёен ай пеш бинен боварӣ дорум ки маҳқултон мешава борошон. Духтаракои хушрӯ ҳозир як нуқтаи савдора ма шумо да тавсия метиҳам нигоҳ кунен чӣ хеле либосои хушрӯ доранд. Мана марҳамат ина касседа дар кораи ҳатман биёен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 6-ум 7-ум дарвоза. Мана тарафи Тилобозор байни 6-ум 7-ум дарвоза ряди магазинҳои шишагӣ бархтои хушрӯ ина хе платьё болопушову кожинкову дигару дигар чизои фасон доранд. Двойкоҳо баданами куртои бархчона диден чихе хушрӯвай тоза дубаяй акса рафтестай 1400 метиҳанд то на маҷода 1600 худшонам 1600 мефурӯхтанд. ҳозир ки акса рафтестай ҳамаи ҳамина арзон кардагиян 1400 сомон кардагиян. Инчунин нигоҳ кунен шарфҳои хушрӯви Дубай доранд. Беҳад шарфакушон фасонай. Марамад духтаро биёен ай пеш бо як маротиба ин нуқтаи савдора хабар гирен. Боварӣ дорум маҳқултон мешава. Обуфои хушрӯ доранд диден. Обуфошона бинен чихе фасонай эксклюзивай. Баъд иҷода бо инчунин ҳама намуд дезодоранту лосьону дигару дигар чизои Дубай доранд. Инчунин двойкао ҳастай духтарако. Марамад назди анами хоҳарак омада як маротиба борошона тамошо кунен. Духтарако ина шарфҳои кори дастӣ бисёриҳо мепурсанд. Ира бинен чихе хушрӯвай чанд цвет шастай. Марамад ҳамира 250 сомон мефурӯшанд. Лекин аз ин нуқтаи савдо шумо метавонен ҳамаи ҳаминора 160 сомонӣ харидорӣ кунен. Ина сиёшам ҳастай. Ина цветоша бинен чихе расветкои хушрӯвай сафеду дигару дигар цветошам ҳастай. Хулоса тоза бори Дубай кори дастӣ 250 сомона шарф 160 сомон шудагия ин нуқтаи савдода. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 6-ум 7-ум дарвоза 6-ум магазинай ряди магазинҳои шишагӣ интихоби васеву зебо шуморо интизорай. духтаро ина ёра биненда ира бинен чихе необычни хушрӯвай иам ҳамин нархай ёшам ҳамин нарх ҳамаш Дубаян духтаро якум сорто ҳамаш эксклюзиван аҳамиятен ягонташ хеле пафтор нестай ҳамаш бори новинкаяй. Двойкара хушрӯгиша диден духтараком фасонаканай пеш акса рафтестай 250 сомон кардагиян. брукушкатия брукушкати баданаи моделш ҳастай. Инора аксиякати 450 ина инора 450 сомон кардагиян. марҳамат двойкачои хушрӯ фасон инаи моделора бинен. ана ёра чанд карден 400 сомон шудагия диден. ин моделошам ҳамаш оригинал. марамад ина касседа двойкача дар корай мисол кирта дар корай ҳатман анами нуқтаи савдо як маротиба биёен ай пеш бинен. иҷода инчунин халатҳои хушрӯ доранд туркӣ биёен борошона тамошо кунен. ин иҷа бо двойкачаҳои туркии фасон доранд. ёра чанд карден хушрӯ ина ино 1200 сомоно 900 сомон шид. бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 6-ум 7-ум дарвоза 6-ум магазин ряди магазинҳои шишагӣ даян омада ай пеш тамошо кунед духтаро.